дӯстон, шумо дар паблики ман сармоягузор қарор доред ва ҳоло мо бароятон мегӯем ки барои чӣ ба ҳар як шахс сармоягузорӣ кардан муҳим аст. Ва агар ки шумо то ҳол надонед ки барои чӣ сармоягузорӣ кардан муҳим аст ё ин ки ягон шубҳа дошта бошед, пас мо барои шумо 4 сабаби асосияшро мефаҳмонем ки имрӯз барои чӣ ба ҳар як шахс муҳим аст ки яъне ки сармоягузориро оғоз кунад. Якум ин ки шумо пулҳои шумо беқадар намешаванд. Яъне ки чӣ хел? Ҳама медонед ки инфлясия ин яъне ки душмани асосии пул аст, пулро мехӯрад ва агар ки бинен ҳар сол нархи маҳсулот дар бозор ё ин ки хӯрока пӯшока яъне ки зиёд шуда истодааст. Агар ки чӣ хел бигирем соли 2010 шумо 10,000 сомон чанқа мешид, чанқа продукт, чанқа чӣ харида метонистен, ҳозир бошад 10,000 сомон ними он продуктҳоро харида наметонед. Яъне ки инфлясия пули шуморо беқадр мекунад. Дуюмаш ки пули мо зависита ай доллар. Яъне ки агар доллар баланд шава, қадри пули мо то есть паст мешава ва дар бозор боша продуктҳоро савдогаро мегӯянд ки мо ба доллар мехарем, доллар қимат шида, яъне ки продуктҳоам қимат мешавад. Яъне ки агар нигоҳ кунем соли 2014 маоши миёна 850 сомон примерно буд, 820-830 сомон буд ва ба доллар 165 доллар мешид. Ҳозир боша 1320 сомон ам хеледа примерно 1300 сомона қурби доллар 120 доллар мешавад. Яъне ки нигоҳ кунем ки соли 2014 агар мо 165 доллар ойлик мегирифтем, ҳозир 120 доллар, яъне ки поён фурӯ меистад ай ҳисоби. Яъне ки беқадр шавии пул то чанде поён фурӯ меистад ва худто медонед ки ҳозир ҳеч намешава 1000 сомон. И дуюм сабаб шуд ки шумо метавонед инвестировать кунед ва пулои шумо чӣ хеле медонед ҳаста. Мисол шумо метавонед актсиёра ба доллар бихаред ва доллар ки чӣ хеле ки зиёд мешава, пули шумоам ҳамин сабаб зиёд мешавад. Ва сеюмаш ки ҳеҷ кона мекунед даромад ба даст меоред. Яъне ки чӣ хел? Агар ки шумо актсиёра харидагӣ бошед, ширкатҳо ба шумо дивиденд метаҳад. Дивиденд чия? Дивиденд и фоидаи компания ки ба сари ҳари аксионерош тақсим мекунад. Яъне ки агар шумо чанд қадар ки аксия харидагӣ бошед, компания ҳастан хайҷа обязательное ки дар омада дидан накора ки кадом компаниҳо метиҳанд. Ҳатмие ки компаниҳое ки ҳастанд ки наметиҳанд дивиденд, компаниҳое ҳастанд ки метиҳанд. Ва агар шумо компаниҳоеро бихаред ки дивиденд метиҳанд, шумо яъне ки постоянно доход мегиред, доходи ғайрифаъол, яъне ки ҳисоби компанияи аксия харидагитон шумо то 5 то 10 ё ки зиёдтар фоиз, яъне ки фоизи яи компанияро бибинед. Баъд дивидендта дар як сол компаниҳо як бор метиҳанд ё ки 2 бор ё ки 4 бор ҳар як квартал метиҳанд. Зависит аз компания. Метавонед дар описанияш бихонед ки кадом компания чанқа пас метиҳад дивиденд ва мо фикр мекунем ки и беҳтарин чие ки ҳеҷ кона мекунӣ. Допустим ҳар квартал ё ки 3 моҳ пас та доход метиҳад, 6 моҳ пас компания та дивиденд метиҳад. Яъне ки агар шумо да 1000 сомон аксия харидагӣ бошед, аксияи Газпром агар харидагӣ бошед, допустим 10 лотча, то есть 10 аксияша харидагӣ бошед, фикр кунед ки шумо ҳар то есть 3 моҳ пас ё ки 6 моҳ пас агар бута компания, шумо ба маблағи 70-80 сомонӣ яъне ки дивиденд мегиред. Ягон кор накарда шуморо дар як сол яъне ки то 150-200 сомонӣ ай 1000 сомонӣ яъне аксия харидагитон шуморо доход метиҳад. И буд сеюмаш, яъне ки даромади ғайрифаъол. Ва чорумаш чия? Чорумаш ҳамие ки пулои шумо дар як ҷои яъне ки ҳастае ки ҳеҷ вақт ва ё гум намешаванд. Яъне ки поли айдаст наметавонед дода пулотон. Агар ки шумо ҳозир биред дар банк пулотон намонед, чӣ хеле ки медонед банк дар
метавона банк яъне ки банкрот шава ва шумо ҳамаи пулотона аз даст битен, не ки инвестированӣ да шумо ҳамаи пулотона аз даст намед. Шумо бояд портфелтона диверсифитсировать кунед. И чия? Яъне ки аксиёи ҳар компанияро бихарен, яъне ки пулотона да ҳар, то есть метавонед да облигация, аксия, яъне ки металл ё ин ки да фондо инвестировать кунед, ки яъне ки якш агар ки ғалтид ва дигарош ҳисоби дигарош пули шумо зиёд мешавад ва ба ҳисоб меона ҳар сол и показател нишон медиҳад ки ай 10-15% пули яъне ки шумо зиёд мешавад. Дар кадом ҳолат шумо метавонед яъне ки дивиденд гирен. И асосан барои одамое ҳастад ки инвестированӣ яъне дарозмуддат мекунанд ё ин ки чӣ хеле ки дар саҳимшан гуфтем, шумо постоянно метавонед ки чорумушдаки диверсифитсировать кунед яъне портфелтона ва ирам ҳар сол бояд нигоҳ кунед яъне портфелтона кадом аксиятон поён рафтагия, яъне кадом кори кадом компаниятон бадай ва метавонед буфурӯшедш бо он компания ки мисол да гуфтиаму да тренда ӯзи ё ки корош суз рафтасе ва я бихарен, шумо метавонед да вигрӯшен. Ва ин буд яъне ки 4 сабаби асосие ки барои чӣ мебоист ҳар як шахс, яъне ки ҳар як шахсо ки инвестированиро сар куна. Якумаш инфляция, дуюмаш болоравии доллар ва пастшавии сомонӣ, сеюмаш яъне ки ҳеҷ гуна кунӣ пул ба даст биёри, даромади ғайрифаъол ва чорумаш бошад чорумаш яъне ки пулои шумо дар ҷои яъне безопасният. Ва бояд чӣ дигар мехостам қӯш кунам ки и как бонус мешава барои ҳар як шахс ки агар ки ҳозир нигоҳ кунед ҳар яки шумо $100 ҳар моҳ инвестировать кунед, ай ҳозир сар кунед ҳар моҳ агар $100 инвестировать кунед, шумо то вақти пенсия медонед чанд сомон мешавад состояниятон. Видеоро пауза кунед, дар таи видео бинависед вариантҳои хитона. Агар нависта бошед, пас ман мегум чӣ хеле ки нишон метиҳам показателҳо то вақти пенсия, агар ки дар як сол шумо $1200 инвестировать кунед дар муддати ами то вақти 60-65 солагӣ, то вақти пенсия, пас дар шоти шумо зиёда аз $1 миллион мешавад. Ҳисоби проценти мураккаби бозори сармоягузорӣ, яъне ки ҳисоби зиёд шудани нархи аксиё, нархи яъне портфели шумо ва ки пассивни доходи мегирен, шумо ва ёрам бо аксия бихарен монен беста и пулиро шумо инвестировать мекунед ки пули яъне ки ба шумо дар кор нестай. Агар ки бихоҳен ҳам хеле и барои одамое ҳастад ки долгосрочно инвестировать мекунанд, яъне ки инвестированӣ дарозмуддат мекунанд, барои ҳамин ҳастад. Ва нагуфта намонад ки мо дар инстаграм канали мо Business TG ссилка мемонам дар поёни описаниша, бадрои подписатсия кунед, чӣ саволе доштагӣ бошед савол битен. Ва мо китоб дорем, китобчаи ман сармоягузор, қадамҳои аввал ба сӯи биржа ва чӣ хел яъне ки ба 10 сомонӣ метавонӣ сармоягузориро оғоз кунӣ. Ва дар инстаграм нависед, китобчаро метавонед дастрас кунед, дар уҷа полни маълумот дар бораи бозори биржа аст, ҳамаш, яъне сармоягузорӣ чӣ, аксия, дивиденд, полни шумо мефаҳмед ҳамаша ва кадом аксиёро метавонед бихарен, кадом яъне ки ширкаторо дар кадом вақт бихаред, дар кадом вақт буфурӯшед, чӣ хел фоида ба даст биёри сармоягузорӣ, яъне ки дарозмуддат чия, спекулянти чия. Хай иш қилби гап ки ҳамаша шумо мефаҳмед. Бидоред дар инстаграм бинависед, ҳатман дар канал подписатсия кунед, дар инстаграм дар канали яъне ки ютуби мо саволотонро бинависед, ҳатман ба саволои шумо ҷавоб медиҳем. боқӣ дар амони худо.